пеш ие ки олимпиада бурои бояд ки дар хориҷа ҷо гирӣ я чанд бор дар чанд олимпиада мусобиқаҳо иштирок кунӣ ҷоизадор бошӣ баъдан метавонӣ ки дар ҷо иштирок намоӣ. тамошо мекунем аммо безеб аст ки тоҷикои худмон иштирок намекунанд. сабабш дае апаҷон ки тоҷико ҳами шароити ҳами зала надоранд ки мо ба ҳамн хоккейбозӣ равем. имрӯз дар ҳамин ҷода устодоне нестанд ки ҳамин гуна варзишгарони тоҷикро дар ҳамин ёҳия тарбият диҳанд. ман фикр мекунам ҳамин гуна устодон нестанд имрӯз ва шояд сабаби дар ҳамон бозиҳои олимпӣ иштирок накардани навҷавонон ҳамин набудани ҳамон устодон ҳастанд. мураббиёе ки масалан соҳибтаҷриба бошанд нестанд, ҳастанд ки ай тоҷикистони худмононе ки охе мураббиёи соз нестанд. бисёр баҳона мекунанд ки имсол барф наборид, хунукӣ мисол чи накард, имконият барои варзиш, имконият барои яъне тайёрӣ дидан ба мусобиқа имконият надоштанд, онҳо баҳона мекунанд. ё тайёришон нақс нест. мумкин аст барои ҳамин набошад. خب بغیر از همین چی سبب باشه؟ خیلی سببا همین یکمش ممکنه فینانس. جایی که برای اونجا رفتن مثال لازم است آنها ندارن، ممکن امکاناتی رفتن ندارن، از همین حساب ممکن رفتن نتوانند.